баёни аҳволи хоҷа сагпараст. Чун дарвеши дуюм саргузашти худро тамом кард, бомдод шуд. Шоҳ Озодбахт бо дили пуршавқ ба боргоҳаш равона гардид. ҳамин ки ба манзилаш расид, тағйири либос карда ба боргоҳ баромад ва дарҳол ду ясовулро ба талаби дарвешон фиристод. дарвешон нишаста буданд ки ясовулони подшоҳ расиданд ва хоҳиши подшоҳро ба онҳо расониданд. дарвешон аз ин хабар шод гашта зуд равона шуданд. чун ба даргоҳ расиданд, баъд аз рухсат ба боргоҳ даромада дуо карданд. подшоҳ ба онҳо меҳрубонӣ карда пеш ҷиғ зад ва бо нармӣ аз чигунагии аҳволашон пурсида гуфт: эй подшоҳони фақр ва фано, хуш омадед. аз куҷо меоед ва ба куҷо меравед? чаро ғамгин ҳастед? онҳо арз карданд ки бахтат ҷавон, давлатат бепоён бод. дарвешонем овораи ватан ва бечора. рӯи дуньёро гашта, ҷавру ҳиҷрони бепоён кашида, як замон дар ҳеҷ макон наёромида ва заҳри маҳрумӣ нӯшидем. Озодбахт гуфт: эй дарвешон, аз ин аёнтар баён кунед. гуфтанд: шаҳриёро, умрат дароз бод. моро на қуввати гуфтан ва на касеро тоқати шунидани аҳволи пурмалоли мост. озодбахт гуфт: дарвешон, ин сухан ҳақ ва рост аст, чаро ки ман саргузашти ду нафари шуморо дар шаби гузашта шунидам ва мехоҳам дуи дигаратон парда аз рӯи кори худ боз кунед ва бо тартиб ба гуфтани саргузашти худ оғоз кунед. дарвешон аз савлат ва азамати подшоҳӣ ларзида ва тарсон хомӯш монданд. озодбахт чун дид ки эшонро ҳолати савол ва қуввати мақол нест, онҳоро ба ҳамнишинии худ ҳукм фармуд ва маҷлисро аз дигарон холӣ намуд. баъд барои оромонидан ва ром кардани дарвешон саргузашти худро худ оғоз кард ва гуфт: эй дарвешон, ҳоло ки шуморо ҳаё монеи гуфтор аст, саргузашти маро ки чанде пеш аз ин ба ман рух дода ва ҳақиқати онро ба чашми худ дидаам, шунавед. дарвешон хурсанд шуда шоҳро дуо гуфтанд. озодбахт гуфт: баъд аз вафоти падар ба тахти султонӣ ва маснади комронӣ нишастем. мулки румро монанди мум дар зери нигини худ даровардем. баъд аз андак замоне як тоҷири бадахшонӣ ба ин вилоят омада расид. вай моли бениҳоят ва ҷавоҳиру кумоши беҳад дошт. чун овозаи ӯ дар вилоят мунташир шуд, мо ҳам шунидем ва ӯро ба назди худ ҷиғ задем. мақсад аз ҷиғ задани вай он буд ки ба василаи ӯ рафтор ва мулкдории шоҳони ҳар диёр ва сифат ва зурии онҳоро фаҳмем. чун он мард ба даргоҳи мо ҳозир шуд, дурҷе ба расм армуғон пешкаши бандагони мо кард. чун дурҷро кушодам, дар он як лаълро дидам ки бисьёр хушоб буд ва вазнаш ба 3 мисқоли санг баробар меомад, ки мислашро ман на дар хазинаи падарам дида будам ва на аз як касе шунида будам. бинобар он бисьёр хушҳол шудам ва он мардро эҳтиром кардам. инъому икром ва хилъати фохирона додам ва фармудам ки аз моли ӯ боҷу хироҷ нагиранд. он мард чанд гоҳ дар пеши мо буд. худаш хеле ҷаҳондида, ширинзабон ва қоидадон буд. аз суҳбаташ фоидаҳои бисёре мегирифтӣ. хулосаи ҳикоят он ки азбаски ба он лаъл шавқи тамом доштам ва онро беназир мепиндоштам, бисёр вақтҳо дар ҳузури хосу ом онро ба даст мегирифтам ва таъриф мекардам.
ва ба ҳар кас вайро нишон медодам ва бадон менозидам, яъне фахр мекардам. то ин ки рӯзе элчиҳои мамлакатҳои бисёр барои салом ба даргоҳи мо омада буданд. барои онҳо маҷлис тартиб дода, умарои давлат ва аъёнро ҳозир карда будам. ҳама ҷо ба ҷо нишаста, ходимон ва ясавулон саф баста буданд ва базми шоҳона тартиб дода шуда буд. ниҳоят, бинобар одати худ, ҳамон лаълро ба муносибате талабидам ва онро ба даст гирифта ба таърифаш кӯшидам. элчии фаранг кӯшиши маро дида табассум кард. ман як вазири соҳибтадбир доштам, ки аз замони падарам монда буд. вай инро дида одоби хизмат ба ҷо овард ва баъд аз дуо ва сано гуфт: арзе дорам, агар рухсат фармоянд баён кунам. гуфтам: бигӯ. ӯ гуфт: аз подшоҳони азимушаън, ки сарвари ҷаҳонанд, пораи сангеро ҳарчанд бемисл бошад ҳам дар назари ошно ва бегона ин қадар таъриф кардан баднамост. ва ҳолон ки ин санг он қадар мартаба дорад, ки марди тоҷире дар шаҳри нишопури Хӯросон 12 донаи онро, ки ҳар як ба 7 мисқоли санг баробар меояд, ба гарданбанди саге шинондааст. аз суханони дурушти вай оташи ғазаби ман даргирифт. ҳикояи тоҷири хӯросониро дурӯғ гумон кардам. ба вазир хашм намудам, ӯро сиёсат карда, молашро ба ғорат кардан амр кардам. лекин элчии подшоҳи фаранг ба миёна даромада гуфт: илтимоси он дорам, ки шумо, подшоҳи муҳтарам, бифармоед, ки ин марди пир чӣ гуноҳ дорад. гуфтам: аз дурӯғи бефуруғ бадтар чӣ гуноҳ аст? гуфт: дурӯғаш аз куҷо ба шумо маълум шуд? гуфтам: ақл бовар накунад, ки як марди бозорие, ки барои 1 танга ҷон медиҳад, 12 дона санги 7 мисқолиро ба гарданбанди сагаш бандад. элчӣ таъзиме карда ва гуфт: шаҳриёро, давлатат зиёда буд. ҳар сухан, ки мешунавӣ, эҳтимоли ростӣ ва ҳам эҳтимоли дурӯғӣ дорад. шояд ки ин ҳикоят ҳам рост бошад ва аммо дурӯғ намояд. инчунин барои калимае, ки дурӯғиву ростии он ҳанӯз маълум набошад, бандаи пири давлатҳои худро куштан хуб нест. ҳаққи хизмати қадимии ӯро донистан лозим аст. шаҳриёрони гузашта зиндонро барои ҳамин сохтаанд, ки ҳар гоҳ ба касе хашм гиранд ё аз касе шубҳа кунанд, чанд рӯз ӯро ҳабс кунанд, то ин ки хашм фурӯ нишинад ё бегуноҳии он шахс муайян гардад. суханҳои он марди боақл маро аз куштани вазир боздошт. гуфтам: алҳол қатли ӯро ба гуфтаи ту муваққатан боз медорам ва ба ӯ 1 сол муҳлат дода ба зиндон мефиристонам. агар ростии қавлаш зоҳир шавад, халос хоҳад шуд, вагарна ба ӯ чӣ карданамро худам медонам. элчӣ таъзим кард ва соқит гардид. вазирро ба зиндон бурда ҳабс карданд. чун ин хабар ба хонаи вазир мерасад, доду фиғону аҳлу аёли ӯ баланд мешавад. ин вазир як духтари 18-солаи бо хату савод ва пуристеъдоди боақлу бофаросат дошт. вазир барои духтараш дар паҳлӯи хирамаш хонаи алоҳида сохта буд. доим он бо амирзодагон ва канизони соҳибҷамол ба айшу ишрат ва бозӣ машғул буд. он рӯз ҳам духтар ба кайфу сафои худ иштиғол дошт, ки модараш мӯпарешон, чашму хунфишон ва сару побараҳна синакӯбон додгӯён ба сари ӯ меравад ва ба ҳарду даст ба сари ӯ зада мегӯяд: илоҳи духтар аз модар назояд, агар зояд напояд. эй нанги падар ва ори модар,
кошки ба ҷои ту писари куре медоштам. Ба ҳар ҳол дар ин вақт ғамам набуд. Ба ҳар ҳол вай аз ӯҳдаи ин кор мебаромад. духтар баъд аз дилдории модар мепурсад: оё чӣ ҳодиса шуда бошад? Боиси ин изтироб ва гирья чист? оё писари кур чӣ кор карда метавонист, ки ман наметавонистам? модар гуфт: хок бар сарат, аз ин зуртар чӣ ғам шуда метавонад, ки падари пиратро подшоҳ ҳабс кардааст? сабаби ҳабси падар ҳамин будааст, ки вай гуфтааст, дар Нишопури Хуросон марди тоҷире ҳаст, ки 12 дона лаъли 7 мисқолиро ба гарданбанди сагаш табдил додааст. подшоҳ ин суханро дурӯғ ёфта, ӯро қариб куштанӣ шудааст ва бо сухани элчии фаранг ба зиндон партофта 1 сола муҳлат додааст. агар писар мебудӣ, дар ин кор фикре мекардӣ, балки ба он вилоят сафар мекардӣ ва савдогарро ба назди шоҳ меовардӣ, ки он пир халос шавад. духтар гуфт: қавли ту қобили итоат аст, аммо ба тақдир тан додан, сабр кардан дар кор аст. ин гирьяву зории ту хуб нест. ҳамчунин он оқилаи ботадбир модарашро тасаллӣ дода гусел мекунад. худаш бисоти айшро меғундорад ва то шаб дар гӯшаи хомӯш менишинад. шаб дояи худро, ки ӯ кафили муҳимот ва идоракунандаи хоҷагии ӯ будааст, ба хилват металабад ва ба ӯ рози худро кушода мегӯяд: барои халосии падар бо ёрии ту ба аҷам рафтанӣ ҳастам. барои исботи ростии сухани падарам маҳзари мӯътабаре бо муҳри аъёни Хуросон ва Нишопур меорам. доя баъд аз ибо ва инкори бисёр маҷбур мешавад, ки таклифи духтарро қабул кунад. онҳо баъд аз машварат ба ҳамин қарор медиҳанд, ки доя аз мардумон пинҳонӣ матои боби аҷам ва Хуросон ҷамъ намояд. ба қадри зарур ғулом ва ходим ба музд гирад ва дигар асбобҳои сафарро тайёр кунад. баъд аз он ки бо кӯшиши доя тамоми чиз тайёр мешавад, он духтар либоси мардона мепӯшад ва тамоми ҷавоҳироти қиматбаҳои захира кардагиашро гирифта шабона мебарояд ва худро ба корвон мерасонад. модари духтар баъд аз шунидани ин хабар аз тарси расвоӣ ҳаракати духтарро махфӣ медошт. аммо хоҷазодаи сохта, ки дар ҳусн беназир ва дар синни 18-солагӣ буд, сиҳат саломат ба шаҳри Нишопур рафта мерасад. баъд аз ба корвонсарой фуромадан ва истироҳат кардан ба сайр мебарояд ва хиромон ба сари чорсӯи бозор мерасад. дар сӯи бозор дукони ҷавҳариеро мебинад, ки дар он аз ҳар ҷинс ҷавоҳири бисёр тал ғалавор рехта шуда буданд. дар он ҷо марде ба синни 40-солагӣ ба равиши одамони мӯътабар либоси хуб дар бар нишастааст. ғуломон ва чокарон дар баробари ӯ саф заданд. чанд нафар аз калонҳо ва аъён дар пеши дукони ӯ ба рӯи сандалиҳо нишаста суҳбат мекарданд. хоҷазода ин ҳолро дида бо худ мегӯяд, ки албатта он тоҷире, ки падарам гуфтааст, ҳамин аст. бинобар он ба диққат ба ӯ нигоҳ мекунад. дар баробари он дукон боз як дукони дигареро мебинад, ки тахта кашидаанд, аммо дар он ҳеҷ чиз нест магар ду қафаси фулодӣ, ки дар ҳар кадом як нафар шахс маҳбус аз роҳат ва истироҳат маъюс нишастаанд. мӯи сар ва риши онҳо то ба камар расида, нохунҳояшон дароз шуда, рӯяшон зард, мӯяшон пургард, ки рӯзгори ҷафокор мисли он ду ситамрасида дар рӯи замин касеро надида ва гӯшу гардуни низ аз ин азобро нашунида.
дарҳои қафасҳо қулф, ду зангии сиёҳ ба онҳо нигаҳбон. хоҷазода лоҳавл гӯён ба тарафи дигар рӯ мегардонад. дар он тараф низ дуконеро мебинад, ки дар он қолинчаи абрешимӣ паҳн карда сандалии мурассаъ гузошта шудааст. дар болои сандалӣ ҷӯли зарбофт партофта шуда, ба рӯи он саге хоб кардааст, ки бо занҷири тилло баста шуда ва дар гарданаш гарданбанди қиматбаҳо гузаронида шудааст. дар пои сандалӣ лаганди тиллоӣ пур аз об гузошта шуда, ду ғуломбачаи зебои фарангӣ ба хизмати он саг муқаррар шудаанд. хоҷазода диққат карда мебинад, ки ҳамон сангҳои қиматбаҳо ҳақиқатан дар гарданбанди саг мавҷуд аст. аз ин ҷиҳат вай хурсанд шуда фикр мекунад, ки оё чӣ кор кунад, чӣ санад ба даст орад, ки ҳақиқатан ростии сухани падарашро ва ин ҳолро исбот намояд. иттифоқро дар ин дам ба ҳусну ҷамоли хоҷазода мафтун шуда, ба гирди ӯ чунон мардум ҷамъ мешаванд, ки роҳи омаду рафтро мебанданд. хоҷаи ҷавҳарӣ нигоҳ карда мебинад, ки бозор монанди паргор даври он дилоройро гирифтаанд. бинобар ин як ғуломи худро ба назди хоҷазода мефиристонад ва ӯро ба дукони худ ҷиғ мезанад. он симои осмонӣ некӯӣ низ ба дари дукони хоҷа рӯй меорад. дарвешон хоҷазодаи сохтаро дида, хоҷаи ҷавҳарӣ мафтун мешавад ва ба ишқи ӯ гирифтор мегардад. хоҷазода пеш меравад ва хоҷа бағал кушода ӯро чун ҷони ширин ба бар мекашад. рӯяшро падарвор мебусад ва дар паҳлӯи худ мешинонад. вай баъд аз пурсупоси расмӣ мегӯяд, ки эй ҷавон, ту гуле аз гулистони кистӣ ва сарви кадом чаманӣ, дурри кадом садафӣ ва озими кадом тарафӣ? писар дар ҷавоб мегӯяд: ҷои таваллудам Қустантания аст. падаре дорам, рӯзгори ҷавониро дар тиҷорат гузаронида, ҳоло ки синаш ба 70 расида, чашмаш обрав гардида ва дар хона нишастааст, маро ба сафар амр кардаанд. ман ҳам аз ошӯби дарё ваҳмида ба ин тараф ба вилояти Аҷам сафар кардам. баъд аз ба ин иқлим даромадан, овозаи шуморо шунидам ва барои дидани шумо ба ин шаҳр омадам. шукр, ки ба дастбӯсии шумо расидам. гар мо ба гарди домани марде намерасем, шояд ки гарди домани марде ба мо расад. он писар бо хоҷа чунон ба суханон дилбарона ва адофаҳмона даромад, ки шӯраш дар сар омад ва гуфт: фарзандам, карам кардӣ, заҳматҳо кашидӣ. хуш омадӣ, ки аз омаданат хушвақт шудем. гузар фитод ба сарвақти куштагони ғамат, ҳазор ҷони киромӣ фидои ҳар қадамат. равоқи манзари чашми ман ошёнаи туст, карам намову фуруд о, ки хона хонаи туст. эй фарзанд, ту ба куҷо манзил кардӣ? фармо, ки чизҳоро ба бандахона нақл кунам, зеро ки будани ту дар ин манзили ғарибон муносиб нест. худоро шукр, ки қадр ва эътиборе дорам ва мардуми ин диёр маро қадре риоят мекунанд. ҳар гоҳ қадам ба дида гузорӣ хуб мешавад. хоҷазода, яъне духтари вазир, баъд аз узрхоҳии бисёре розӣ шуда, ба ғуломони худ фармуд, ки бо ҳамроҳии мулозимони хоҷа асбоби ӯро аз корвонсарой ба хонаи ин хоҷа кашонанд. худаш то охири рӯз дар бозор дар назди хоҷа нишаста суҳбат мекард. баъд аз он ки равона ба хона мешаванд, хоҷазода мебинад, ки он ду ғуломбача яке сагро ба бағал гирифта
дигаре сандалии онро ба даст гирифта аз пас равона мешаванд. ҳамин ки ба хона дохил мешаванд, дар канори ҳавз қолинча партофта сандалии сагро мегузоранд ва ғуломбачаҳо дар назди он ба хизмат рост меистанд. қафасҳоро низ дар як тараф мегузоранд. хоҷа ба хоҷазода хуш омадед гуфта меҳрубонии зиёд мекунад. ба фармони хоҷа ба маҷлис май меоранд. хоҷа худ менӯшад ва бо таклифи тамом ба хоҷазода низ дода ба суҳбат менишинад. баъд аз он ки димоғи ёрон чоқ мешавад, таом меоранд. ба ишораи хоҷа барои саг низ як табақ таом мебаранд. дар пои сандалӣ дастурхони зарбофт партофта табақҳоро мегузоранд. саг аз сандалӣ поён ҷаста, ба қадре ки мехоҳад мехӯрад ва аз лаганди тилло об нӯшида боз ба болои сандалӣ мебарояд ва хоб мекунад. ғуломбачаҳо бо рӯймол дасту даҳони ӯро пок мекунанд. он ду ғуломи сиёҳи зангӣ зиёдтии хӯроки сагро ба назди қафасҳо мебаранд ва аз хоҷа калидро гирифта қулфро мекушоянд ва фалакзадаҳоро берун мебароранд. бо зарби қамчин боқимондаи хӯроки сагро ба онҳо мехӯронанд. баъд аз хӯрок боз онҳо дар қафас қулф карда мешаванд. хоҷазодаро ин тару рафтори дур аз муҳаббати мардӣ гарон меояд. мазҳаби хоҷаро ғайриҳақ медонад. бинобар он хӯрок нахӯрда аз дастурхон канор мешинад. ҳарчанд хоҷа таклиф мекунад, зурӣ мекунад ва қабул намеафтад. ниҳоят сабаби нафрати ӯро мепурсад. хоҷазода яъне духтари вазир мегӯяд: маро таоми ту гуворо нест. ин чӣ рафтор аст ки ту дорӣ? аввал сагро чаро ин қадар парастиш мекунӣ? ҳеҷ кас сагро ба ин дараҷа иззат накардааст. ин бас нест ки ба он ду бечора ин қадар зулму азоб мекунӣ. ин кор аз мурувват ва одамият нест. ман намедонистам шояд дини ту дигар аст ва ҳайвонпарастӣ мекунӣ. хоҷа мегӯяд: фарзандам, қавли ту мақбул аст. ман ҳам медонам ки ин корҳо хуб наменамоянд, аммо чора надорам. зеро ман маҷбур шудаам ки чунин кунам. ин ҳаракати маро дида мардумони зоҳирбин ки ҳақиқатро намедонанд муддатест ки маро ба сагпарастӣ шӯҳрат додаанд, аммо ман сагпараст нестам. хоҷазода қадре таскин ёфта боиси ин рафтори ӯро мепурсад. хоҷа гуфт: эй фарзанд, сабаби ба сагпарастӣ машҳур шудани ман он аст ки ин асрорро ба касе нагуфтаам. алҳол чанд гоҳ аст ки дар ин шаҳр ҳастам ва инъому бахшиши зиёд медиҳам, то ки ин сирри пинҳон ошкор нашавад. фарзанд, аз донистани ин қисса ғайр аз ғусса хӯрдан ва дилхун шудан дигар фоидаe нест. ту ҳам аз шунидани ин сирр даргузар ки туро ҳам ҳосиле нест. азбаски хоҷазода матлаби аслии худро вобаста ба зоҳири он ҳол медид, аз фаҳмидани сирри он ҳикоят даргузашта бо таом хӯрдан мешинад ва то муддати 2 моҳ он оқила, яъне духтари вазир, бо хоҷа ба навъи падар ва фарзандона рафтор менамояд ва дили ӯро мерабояд, ки бо ҳусну адаб ва ҷамоли аҷаб ӯро фирефта ва шефтаи худ месозад ва чунон ҳилагарӣ мекунад, ки хоҷа як дам ҳам бе ӯ зиндагӣ кардан наметавонистагӣ мешавад. ниҳоят як рӯз дар поёни мастӣ гирьяи аҷиб мекунад. хоҷа баъд аз қурбон ва садақа шудани сабаби гирьяро мепурсад. хоҷазода мегӯяд: эй падар, чӣ гӯям? кош ба назди ту намеомадам, ки азоби ҷудоӣ дар пешам намебуд. зеро лозим шудааст аз ту ҷудо шавам. намедонам ки ҳоли он пир чӣ шуд. агар зинда монам
ва имконият ёбам, бори дигар ба мулозаматат мешитобам. хоҷаи ошиқи бечора ва дилдода, ки ин суханонро мешунавад, баъд аз гирьяву зорӣ забонаш ба ин ашъор ҷорӣ мешавад: чу афтодам мани бечора охир дар балои ту, макун бегонагии ҷонон, ки ҳастам ошнои ту. Эй ҷони азиз ва эй нури чашм, чӣ шудааст, ки ба ин зудӣ аз бандаи пири худ сер шудаӣ ва аз ҳузури ӯ дилгир? аввал рӯҳи худ ба мо набоист намуд, дил аз мани бечора набоист рабуд. чун рӯй намудию рабуди дили ман, ночор ба коми мот мебояд буд. нури дидаи ман, ин хаёли маҳолро аз сарат берун кун. ин имкон надорад. то ман зиндаам, як соат ба дурии ту розӣ намешавам. аҷам низ мамлакати хушобу ҳавоест. дар ҳама чиз кам аз рум нест. агар дар фаранг бозмондаҳо дорӣ, ҳар кадом аз мулозимони худро, ки аминдонӣ, бо чанд нафар аз одамони банда ба овардани онҳо мефиристонем, то ки ба андак фурсат сиҳат ва саломат ба ин ҷо оянд. эй фарзанд, ман дар ҳаётам ранҷи бисёре кашидаам ва дар ҷавонӣ беихтиёр гирди диёрҳо гардидаам, то ин ки ба пирӣ расидам. мол ва чизи бисёр дорам ва фарзанд ё ки хешу табор надорам, ки баъд аз ман барои ман фотиҳа хонанд. мехоҳам, ки ту ба ҷои фарзанди дилбанди ман бошӣ, то зиндаам нури чашми ман бошӣ. вақте ки мурдам, ба хокам супурда фотиҳа хонӣ, баъд ихтиёр дар дасти ту. хоҷазода дар ҷавоб гуфт, ки эй падар, мақсади ман аз хизмати ту дур шудан нест. аммо чун ризои падар ва модар фарз аст ва онҳо пир ва оҷиз шуда мондаанд, рафтанам зарур аст. падарам аз 1 сол зиёдтар ба ман рухсат надодааст. вай ба интизории ман аст. метарсам, ки маро оқ накунад. бале, агар шафқат карда бандаи худро аз хок бардорӣ ва шарти падар ба ҷо орӣ ва қадам ба хоки Рум гузорӣ, ман ҳам шарт мекунам, ки то зинда бошам, фармонатро банда бошам. баъд аз гуфтугӯи бисёр, хоҷаи бечора ба ҷуз ҳамроҳии ӯ чорае намеёбад. ҳар киро товус бояд ранҷи Ҳиндустон кашад, ҳар киро маҳбуб бояд меҳнати зиндон кашад. онҳо чун аз азми сафари Рум мекунанд, тоҷирони Хуросон ва Ироқ низ ба онҳо ҳамроҳӣ мешаванд. хоҷа сагпараст бо ганҷу гавҳари бисёр ва ғулому чоқари бешумор дар соати нек аз шаҳри Нишопур берун меоянд ва дар беруни шаҳр дар саропарда манзил мекунанд. тоҷирони дигар ҳар як муносиби аҳволи худ ба молу матоъ ба ӯ омада ҳамроҳ мешаванд. чун вақти сафар мерасад, 100 шутур пур аз қумош, 100 шутур пур аз ҷавоҳир ва 100 шутур пур аз тилло ва нуқра бор карда мулозимони хоҷа ба роҳ медароянд. онҳоро 100 нафар ҷавони қипчоқӣ, заҳматкаши шамшерзан ва бо ҷуръат пайравӣ мекунанд. дар пешпеши ҳамаи онҳо меҳри сипеҳри хубӣ ва моҳи осмони маҳбубӣ бо хоҷа қариб мерафт. рафиқони дигар атрофи ӯро парвинвор печонда гирифта буданд. баъд аз онҳо дар болои тахти равоне он саг нишаста ва соябоне бар сари ӯ бардошта буданд. аз паси он 2 қафаси он 2 бадбахтро ба як шутур бор карда буданд. бо ҳамин тартиб дар ҳар манзил хурсандӣ ва шодӣ карда меомаданд. то ин ба як манзили Қустантания мерасанд. хоҷазода рухсат металабад, ки пештар ба шаҳр равад ва барои хоҷа ва ёрон манзиле тайёр кунад. хоҷа ба зур розӣ мешавад ва ҳаминро шарт мекунад, ки дар шаҳр аз 1 шаб зиёдтар намонад. хоҷазода
чун яккаву танҳо аз он ҷо ба шаҳр меояд, шабона ба хона рафта ба ҳарам медарояд. дар ҳарам будагон аз ҷуръати марди бегона ҳайрон мешаванд, аммо вай лоқайдона ба назди модараш меравад. модар баъд аз итоб беҳад аз ҳолӣ ӯ мепурсад. духтар мегӯяд: эй модар, ин корро ман маҳз барои халосии падарам кардам. шукр ки муддао ҳосил шуд. шоми ғам ба рӯзи шодӣ меанҷомад. хоҷаи тоҷирро бо сагаш ва гарданбандҳои он овардам. акнун аз ту як хоҳиш дорам, ки боз маро як-ду рӯз ҷавоб деҳ, то ки ин корро ба охир расонам ва падарамро аз ҳабсу қатл халос кунам. модар аз дидани духтар ва шунидани ин хабар шод мешавад. ӯро чун ҷон дар бар мекашад ва ба ҳаққаш дуои хайр карда боз ҷавоб медиҳад. он симинбар ҳамон саҳар боз ба сӯи хоҷа меравад. аммо он бегоҳӣ хоҷаи дилдода ба ҷудоӣ тоб оварда натавониста дар ҳамон соат куч мефармояд. ҷилвагоҳи дӯстро бедӯст дидан мушкил аст. онҳо дар як фарсанги шаҳр ба ҳам расида, дар беруни шаҳр як ҷойи хушобу ҳаворо интихоб мекунанд ва хаймаву чодар зада менишинанд.